салом бинандагони хабартиҷӣ. имрӯз гап дар бораи билет меравад. билет ба ҷои мо шумо чӣ хеле ки медонем, бо фикри шумо чӣ бояд кард? ҳамаи мо медонем ки аз Россия билет аз Москва ба Душанбе 28,000 рубл меистад ҳозир. вале як чанд вариантҳо ҳастанд ки 3-4 вариант ҳаст. як варианти дигараш ки через Тошканд 18,000-20,000 рубл. як варианти дигар аст ки через Ош метавонед через Ош равед 15,000, 14,000, 15,000 русӣ. вале чӣ хел мекунем? через Ош гузашта мешавад ё намешавад? ё онҷо тоҷикоро онҳо бад мебинанд? ҳозир қирғизо чӣ хел кара гузаранд? бояд одамое ки пулошон кам намерасад билет ба масалан агар через Ош рави 15,000 эконом мекунед. 15,000. агар через Узбекистон равед 10,000 эконом мекунед. чунки Узбекистон 20,000. ман намедонам чаро именно Тоҷикистон билет ин қадар қимат. бо болои ин аз 2-3 баробар 4 баробар қимат аз тарафи агар аз Тоҷикистон биёи агар Русия 12,000 сомон. ин бачаҳо ин 12,000 сомон ин 100,000 русӣ. ин ҳазил гап не охӣ. дар 100,000 русӣ одамо лучи ҳамуҷа ягон бизнес мекушод. 12-13,000 сомон ба ин хеле мардума намедонам мардуми ҳоло ҳама дар зиндагиаш ба зур зиндагӣ мебаранд. мардум пенсия мегирад 300 як халта орд. инҳо билета ин қадар 4 баробар қимат кардаган. вале аз инҷа билет бисёриҳо гирифта истоданд аз тарафи Қирғизистон. ҳозир бачаҳо метарсанд ки равем ё наравем. чӣ мешавад агар рави агар через Қирғизистон? хай через Узбекистон безопасно. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ҳамин? чӣ хел мешавад? кадом варианташро бояд кунад? ҳатман дар комментария нависед ва лайк монед.